ассалому алайкум дӯстон, апаҳо, ховараву подписчикони гиромиқадр. Аввалан ба ҳамаи шумо сиҳативу саломатӣ, баъдан бисёр ҳамак рӯзгори хуберо таманно дорам. Навори имрӯзаи ман аз 7 дарвозаи тарафи тиллобозори Корвон ба навор гирифта шудааст ва ман тавонистам дар баробари ба навор гирифтан нархи якчандта аз куртаҳои духтае, ки дар ин дукон ба фурӯш гузошта шудааст, нархҳояшонро ба шумо фаҳмонда диҳам. шумо бошед дӯстон, наворро тамошо карда лайк ва дастгириро фаромӯш накунед ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз наворҳои мо огоҳ бошанд. марҳамат, акнун биёед якҷоя наворро тамошо мекунем. дӯстон ва бонавони муҳтарам, ана ҳамин куртаҳои духтае, ки шумо дар навор мебинед, ҳамино ҳамаш навинка буда, размерҳояшон бошад аз размери 46 пуш сар карда то размерҳои 52 пуша мешавад ва нархи чунин як куртаи зебо аз тарафи соҳибкор 220 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ин ҷо бинед, ки қариб якчандта нусхааш нусхабардорӣ карда бо ҳар гуна рангҳо ба фурӯш гузошта шудааст ва нархашон бошад 220 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. матоъҳои чунин куртаҳои зебо аз матоъҳои ламелажӣ буда, бо ҳар гуна нусхаҳо нусхабардорӣ карда дузонда шудааст. касоне, ки аз чунин куртаҳои зебо хоҳиши харидорӣ карданро дошта бошанд, суроғаи мо бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 7 дарвоза, даромадгоҳи 12, ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароед. Доставка бошад аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст. дӯстон, қисми дигар куртаҳое, ки шумо дар навор мебинед, инҳоро ҳам навинка буда, айни ҳол аз тарафи соҳибкор ба фурӯш гузошта шудааст ва нархи чунин куртаҳои зебо 170 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ва ин ҷо мегзорем ба қисми дигари куртаҳо. куртаҳое, ки дар боло кашол карда ба фурӯш гузошта шудааст, инош бошад, бинед, ки чӣ қадар ҳам дароз меистанд ва размерҳояшон бошад аз размери 52 пуш то размерҳои 58 пуша мешавад. нархашон бошад 180 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ва айниҳое, ки шумо дар навор мебинед, инҳоро ҳам бинед, ки бо ҳар гуна нусхаҳо нусхабардорӣ карда ба фурӯш гузошта шудааст ва нархашон бошад 170 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ана инаш ҳам бошад навинка буда, айни ҳол аз тарафи соҳибкор ба фурӯш гузошта шудааст. размераш бошад аз размерҳои 46 пуш сар карда то размерҳои 50-52 пуша мешавад ва нархи чунин як куртаи зебо аз тарафи соҳибкор 180 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. дӯстон, ин ҷо бинед, ки чӣ қадар ҳамин курта зебо меистад ва пешакаш замочка дошта мувофиқи размераш тангу кушод карда мешавад. дӯстон, касоне, ки аз чунин куртаҳои зебо хоҳиши харидорӣ карданро дошта бошад, боз як бор дигар хотиррасон карда мегӯям. суроғаи мо бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 7 дарвоза, даромадгоҳи 12, ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароед. доставка бошад аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст. дӯстон, ана ҳамин куртаҳои духтае, ки шумо дар навор мебинед, матоъҳояшон бисёр ҳамак сифати баланд буда, духтҳояшон ҳам бошад бисёр ҳамак духти зебо мебошад. дӯстон ва бонавони муҳтарам, ана ҳамин куртаҳое, ки шумо дар навор мебинед, ҳамино ҳамаш навинка буда, айни ҳол аз тарафи соҳибкор ба фурӯш гузошта шудааст, ки нархи чунин як куртаи зебо аз тарафи соҳибкор 180 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ин ҷо бинед, ки чӣ қадар куртаҳои духтаи зебо ба фурӯш гузошта шудааст. инаш аз дигараш зеботар буда, дар нарх ҳам бошад фарқкунанда мебошанд. ана ҳаминое, ки шумо дар навор мебинед, баъзеашон куртаҳои почадор буда, баъзеашон бепоча мебошанд ва нархи почадор аз бепоча фарқ мекунад. масалан, куртаи бепоча нархаш агар 150 сомон нархгузорӣ шуда бошад, нархи куртаи почадораш бошад
200 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. бо шумо метавонед занг бизанед. рақамҳо дар экрани навор монда шудагианд. агар касоне ки аз чунин куртаҳои зебо хоҳиши харидорӣ карданро дошта бошад, суроғаи мо бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 7-ум дарвоза, даромадгоҳи 12, ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароед. Доставка бошад, аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст, яъне бепул. дӯстон ва бонавони муҳтарам, ана ҳамин куртаҳое ки шумо дар навор мебинед, размерҳояшон баъзеашон аз размери 42 то размери 50-52 пӯша мешавад. баъзеашон бошад аз размерҳои 52 то размерҳои 58 пӯша мешавад. ана ҳамин куртаи тигрие ки шумо дар навор мебинед, размераш аз размери 42 сар карда то размерҳои 52 пӯша мешавад ва нархи чунин як куртаи зебо аз тарафи соҳибкор 180 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон таҳнисиҳативу хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. хайр, то навори навбатӣ.